Organização para o que nos dispõe na média o dispõe de smida para mais compasa. Da cosa como na kami ya ilek temperel o bata. Vamos lá que dá para dar uma zona. E bem, para a gente não vou tocar para as pessoas que na carteira das taxas na gente da kami já. Ela tem bata minha comando para kami ha. Moto a gente vai ya para kami ha. So Janstan para puxin na kami no bilgumin minha akan para kami da amat baik kau bagi jamaah kami coba termun yang suprem kami konsa pada gamai sorong jobo kami coba kami coba kami siap polisi suprem na salma sampai tidak sampai kali manggal baik sakal pas kalah baik saudara kita kasih polisi ini polisi tersyarah tidak semua baru itu lima masuk pada kami saja nos arcas sobre a chonsa a Muhammad Lutfika mostra que dá mais um passo o que você quer bom para a bicho já que já solta de novo para a bicho Rafi Busti usar Busti antes de montar cabe na versão que eu abraço aí que para as epidemias de Uri para o estilo da super mais pura para o mundo eu jogo para já sama da que eu vou dizer para mim a vida essa zaidi mahimwa que muda de o muda que eu amo sou para mim ajuda a mudar vai dar a muda que tá aqui para passar assim na postura de onde que vai
que una DJ bertani di duyung ni ka tu so ru ti ka ta sama ke ka se pa ta de ka ni para na DJ ta tu ko si pa ti ko ti sa sha ya le ka to ta ru ru ti ka sa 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 ta na DJ se ta se ki sa ba ham ko se ka na sha ba ma sa DJ un ru ka ti ko ni ka kina wa ta ba si mushkil ru ni shi ba o sa ba ku jira ko ti va ida fa ma sa ru ru sa la na ti ko abu sua ko fa ko ra isso na ti tu ba si ka se ni mo tu ba ku jira ma do fa tu sa ti sa ra tu ba tu sa ba tu ha ba si da ha ma sa do se mo ba na la ni si sa ko ha ti da ju ni na ko se ha ti fa o ba ka tu mo ne na so ba o ba na se ti ka da ka ti fu ma ka sa fa a mi pa so ni ba ju ma ko da si ka ni mo ba tu an si cha ba ka sa ba ku ko da la sa me ki
Sul
натиҷа надоданд. Маъмуман дар ин синни сол наврасони кишварамон натиҷаҳои бисёр арзанда доранд. Дар миқёси Осиё ду дафъа тавонистанд дар чаҳоргонаи ифтихорӣ ҷо бигиранд. Як маротиба ҷои дуюм соли 2018 ва соли 2006 бошад. Мо сазовори нишони биринҷӣ шуда будем. Сулаймонов ва ирсоли навбатии тӯб ба сӯи ӯ, аммо инҷо акнун сӯи бозигари мо қоидаи бозӣ вайрон шуд дар баробари дарвозабони ҳариф Болт Батар. ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. бори дигар ин ҳолатро якҷо мебинем. ду футболбози мо албатта баланд ҷаҳиданд аз мавқеи худ, аммо ҳардуам ба тӯб расида натавонистанд ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. Сипас андаке иштавре мебинед бозигари мо ба дарвозабони ҳариф бармехӯрад, вале осеби бардоштаи Болт Батар ҷиддӣ нест ва ӯ умедвор мешавем ки баъд аз чанд лаҳза бозиро давом медиҳад. бори аввал бошад наврасони мо дар соли 2007 дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда буданд. дар Кореяи ҷанубӣ ва ҳунарнамои бисёр арзанда ҳам доштанд. ҳамон насли бозигаронамон хотиратон бошад пирӯзии бисёр арзанда дар баробари иёлоти муттаҳидаи амрико ва баъдан боз аз гурӯҳ баромадан ба марҳилаи плей-офф ва он ҷо бозӣ бо Перу ки дар силсилаи зарбаҳои пеналти мо дар даври 8-1 ниҳоӣ дучори шикаст шудем ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардидем. воқеан ҳунарнамоиамон бисёр арзанда ва шоистаи таҳсину офарин хондан буд ки баъдан асоси мунтахаби футболи кишварро давоми 1-10 солаи баъдӣ аз футболбозони анамун сину сол ташкил медоданд. аввалин шуда ки ба тӯб мерасад? дарвозабон ва ин имкон намедиҳад ки ҳуҷумро мо давом диҳем. андаке шиддати рақобат ҳам коҳиш ёфт. тӯли дақиқаи охир агар аҳамият дода бошед ба футболбозони мо дигар муяссар намешавад. мисли дақиқаҳои ибтидоии бозӣ бо тамоми нерӯ ва қуввае ки доранд ҳуҷумҳоро ташкил кунанд. ва то дақиқаи 21-уми бозӣ ҳоло ҳамон тавре мебинед ҳисоб кушода нашудааст. қоидаи бозӣ вайрон шуд ва ин дафъа аз сӯи бозигари мо Раббони Камолов. биёд бори дигар бибинем. Раббони ишора карда истодааст ки дар лаҳзае ки мубориза байни ӯ ва футболбози ҳариф Байгалмаа буд, он ҷо каме бо дасташ футболбози ҳариф ба ӯ осеб расонд, вале ҷиддӣ набудааст ва Раббони ҳам зуд аз ҷои худ боло шуду ишора карда истодааст ки бозиро давом медиҳад. табист ки чун дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Муғулистон ҳеҷ гоҳ дар марҳилаи ниҳоӣ ҷоми Осиё миёни ин синни сол иштирок накардааст, дар чемпионати ҷаҳони ин синни сол ҳам иштирок карда наметавонад. чун тавассути қитъаҳои худ ҳар кадоме аз дастаҳо рохатро ба даст меоранд. Як имконияти навбатӣ ва зарбаи бисёр ҳам хуб буд. Дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. ирсоли навбатии тӯбро мебинем ва бубинед ки дар лаҳзаҳои охир дифоъгарони дастаи Муғулистон аз удаи бартараф кардани ин ҳолат баромада истоданд. Вагарна
шонси бисёр хубе барои Раббони Камолов пайдо мешуд. Бори дигар метавонед бубинед зарбаи иҷрошударо аз ҷониби ним муҳофизатгар Шабон Наимов. дар ин ҳолат зарбаи бисёр маҳкаму дақиқи ӯ ҷониби дарвозаи ҳариф ба назар расид. бо вуҷуди он ки мо зиёд ҳуҷум карда истодаем бинандагони гиромӣ дар рафти бозии имрӯза, аммо худи шумо ҳам пай бурдед ба назарам ки зарбаҳои рости мо ҷониби дарвозаи ҳариф кам ҳастанд. Сулаймонов ирсоли навбатии ту ба сӯи ӯ. Инҷо акнун фурсат пайдо мешавад ва ин дафъа ҳам зарбаи мо мутаассифона рост ҷониби дарвоза намеравад. қадду қомати бисёр баланд дорад Муҳаммадҷон Тоҳирӣ, аммо дар ҳамин гуна лаҳзаҳо акнун аз ӯ албатта ҳам хоҳиш карда мешавад, ҳам талаб карда мешавад то ҷои зарбаҳоро бештар рост ҷониби дарвозаи ҳариф равон кунад. бисёрам хуб зуд дар маркази майдон ним муҳофизатгари мо Юнус Исматуллоев тӯбро аз ҳариф гирифт ва бо ҳамин имконияти ба ҳуҷум гузаштанро барои дастаи ҳариф аз байн мебарад. ҳамонтавре ман болотар ишора кардам тайёрии баҳри ин мусобиқа ва умуман роҳ пайдо кардан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё байни наврасони ин сину сол барои футболбозони то 17 солаи мо ҳанӯз аз ибтидои соли 2022 мелодӣ шурӯъ шуд, чун онҳо дар як ҷамъомади таълимию тамринӣ дар кишвари Туркия иштирок карданд ва ногуфта намонад ки дар ҳамон ҷамъомади таълиму тамриние ки бозигарони мо доштанд як қатор бозиҳои рафиқона ва санҷишӣ барпо карда шуд бар муқобили дастаҳои аврупоӣ, аз ҷумла 2 дафъа бо ҳайати наврасони то 16 солаи Булғористон бозӣ карданд, 1-1 дафъа мусови ва як дафъаи дигар 1-2 бозигарони мо бохтанд. ҳамчунин дар баробари академияи бошгоҳи Краснодари Русия ки яке аз тимҳои муваффақ солҳои охир дар футболи Россия аст, бозии наврасони мо барпо шуд ва боз дар баробари Мексика онҳо бозӣ карданд. ҳоло як имконияти дигар ва боз ҳам зарба аз масофаи дур иҷро шуд, аммо ин ҳам натиҷа надод. ирсоли навбатии тӯбро мебинем, фурсати бисёрам хуб, лек мутаассифона акнун инҷо ҳам офсайд будааст ва ҳам боз зарбаро бар замин бозигари мо хато иҷро кард. офсайд ҳаст албатта, худи шумо ҳам акнун дар саҳнаи такрорӣ ин чизро дида истодаед, аммо ба Муҳаммадҷон зарур аст ки минбаъд дар иҷрои зарбаҳои рост андаке талош кунад. ҳамдастаҳояш хело заҳмат мекашанд, хело талош карда истоданд то ин ки фурсатҳои хуби голзаниро барои ӯ ба вуҷуд оранд. аммо чӣ тавре мебинем ӯ ки аслан ним муҳофизатгар ишора шудааст дар сурат ҷаласаи бозӣ, бештар дар нақши ҳамлагари марказӣ пайдо шуда истодааст ва аз ин фурсатҳои худ ба таври бояду шояд ҳоло истифода бурда наметавонад. вале дар пеш ҳоло вақт ҳаст ва Муҳаммадҷон ҳам ба назарам ҳатман мехоҳад аз ин имкониятҳо беҳтару судмандтар истифода барад ва хоҳем дид, умедвор ҳам мешавем ки ӯ метавонад аз зуда ин кор барояд. боз як гузариши дигар аз канор, инҷо ирсоли тӯб аз ҷониби Ширафкан Саидов буд ва ин ҳам натиҷа надод. зуд бозигарони мо тӯбро ба худ баргардониданд, вале аз капитан Абубакр Сулаймонов тӯбро футболбозони ҳариф мегиранд. ба бозигарони дастаи Муғлистон муяссар намешавад ки муддати тӯлонӣ хавфу хатарро аз назди ҷаримагоҳи худ дур кунанд. Раббони Камолов гузариши бисёр хуби ӯ, акнун ирсоли тӯбро аз сӯи ӯ мебинем ва ин ҳолатро боз ҳам дифоъгарони ҳариф бартараф намуда истоданд. Фарҳод Амирӣ боз ҳам пас ба Раббони Камолов, ин дафъа ҳам ирсоли тирбори тӯб аз ҷониби Раббонӣ, аммо натиҷа намедиҳад. ғайр аз он ҷамъомати таълиму тамрине ки болотар ман ишора кардам ки дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи кишварамон дар Туркия доир кардан дар моҳи январи соли 2022. баъдан онҳо дар мусобиқаи байналмилалӣ
дар моҳи феврал дар кишвари Беларус иштирок карданд ҷоми рушд 2022 ва ба футболбозони муяссар шуд ки дар як гурӯҳ бо дастаи наврасони Беларус, Қирғизистон, Молдова ва бошгоҳи Динамо Минск қарор доштанд. Бошгоҳи ҷои дуюм ба марҳилаи баъдӣ бароянд ва дар бозӣ барои ҷои сеюм аз ҳамсолони худ аз кишвари Беларус онҳо дучори бохт шуданд ва ҷои чорумро дар ин мусобиқа касб намуданд. ирсоли навбатии тӯб ва бубинед ки чӣ гуна имконият акнун пайдо мешавад ва Муҳаммадҷон дар ин ҳолат дида удониста албатта тӯбро гузошт то ин ки ҳамдаста Шаъбон Наимов истифода барад. Зарбаи Шаъбон хуб ба назар мерасид, аммо каме хато рафт дар ин ҳолат. бори дигар метавонед бубинед. фурсат бисёр хуб аст, аз масофаи наздик зарба иҷро мешавад, аммо дақиқият ҳамон тавре ки болотар ишора кардем нест ва дида намешавад ва инҷо акнун дарвозабон хато кард, аммо аз ин хато ҳам истифода карда натавонистем ва гуфта намонад ки болдбатар зуд баъдан иштибоҳи худро бартараф ҳам намуд. боз як ирсоли тӯб ва дар ин ҳолат акнун бубинед ки автогол ба мо шумо кӯмак карда истодааст. иштибоҳи бисёр дағал аз ҷониби капитан Идгел Балчиндоч ба назар мерасад ва ба ин тартиб зери фишори шадиди мо футболбозони ҳариф билохира ба иштибоҳ роҳ медиҳанд ва худ хато мекунанду тӯбро ба дарвоза ворид менамоянд. албатта расиши ногаҳонии тӯб ба пои Идгел Балчиндоч инҷо набуд, балки ӯ ҳадафмандона мехост ин ҳолатро бартараф кунад, аммо албатта худи шумо ҳам дида истодед ки каме тӯб албатта ба пои ӯ ба он тартибе ки тайёрӣ дида истода буд, омода шуда истода буд, нарасид ва дар натиҷа ин мушкили иловагиро барои дарвозабон ба вуҷуд меорад. болдбатар бошад ин ҳолатро бартараф карда натавонист. ҳисоби бозӣ ба ин тартиб дар дақиқаи 28 бозӣ кушода мешавад. автогол ё гол ба худӣ метавонем дахтараш бигӯем, ба мо кӯмак карда истодааст то ин ки ҳисобро кушоем. бисёрам хуб футболбозони мо инҷо тӯбро бармегардонанд ва дар ин амр чӣ тавре мо шумо дидем ним муҳофизатгар Масудшо Абдулаҳадов бисёр олӣ бозӣ кард ва фурсати навбатӣ акнун барои Муҳаммадҷон пас медиҳад ӯ ба ҳамдасташ Абубакр Сулаймонов капитани даста бо тӯб аст ва каме мушкилам буд барои Абубакр дар ётаи чор футболбози ҳариф қарор дошт, аз ин хотир барояш муяссар нашуд ки бехато тӯбро ба канор ба ҳамдасташ равон кунад. боз як футболбози дигар аз ҳайати наврасони Муғулистон андаке осеб гирифтааст ва ҳоло мумкин Улзи Сурен Нансалма ба кӯмаки тиббӣ ниёз дошта бошад. ин ҳамон футболбозе аст ки болотар дар мубориза бо ӯ ним муҳофизатгари мо Масудшо Абдулаҳадов тӯбро гирифт. Юнус Исматуллоев бисёрам хуб ба канори рост пас медиҳад. акнун инҷо бошад партофти тӯб аз ҷониби муҳофизатгари канории мо Шерафган Саидов на чандон хуб буд. тақвими баргузории рақобатҳо дар даври гурӯҳӣ барои гурӯҳи H ки онҷо дастаи мо ҳам қарор дорад. бинандагони гиромӣ ба таври зайл аст. баъд аз ин бозӣ рӯзи 7 октябр дастаҳои мунтахаби наврасони то 17 солаи Афғонистон ва Муғулистон бо ҳам ба масоф мераванд ва ин бозии дуюм ва охирин барои Муғулистон хоҳад буд ва бозии якум барои Афғонистон. баъдан рӯзи 9 октябр наврасони мо бар муқобили ҳамтоёни худ аз Афғонистон бозӣ мекунад. бо Афғонистон мо таҷрибаи бозиро дар рақобатҳои мусобиқаи минтақавии ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ ё маъруф ба КАФА дорем ва агар хотиратон бошад ҳамон бозӣ 0-0 мусовӣ бидуни гол хотима ёфтад. ва болотар ман бо дар назар доштани ҳамин бозӣ ишора кардам ки дар бозии имрӯза бар муқобили Муғулистон барои мо тафовути бештар ва беҳтари тӯбҳо албатта лозим ҳам ҳаст ва бояд наврасони мо кӯшиш кунанд ҳарчи бештар ба дарвозаи ҳариф тӯб ворид намоянд. як имконияти дигар ва акнун фурсати беҳтарин ба вуҷуд меояд.
кӯшиши аввал аз ҷониби муҳаммадҷон натиҷа надод, аммо туп дар ихтиёри ӯ аст. бозам пас ба қафо абубакр сулаймонов гузариши ӯ файри соли навбатӣ, аммо дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад ва бар замин футболбози мо боз қоидаи бозиро вайрон карда истодааст. бол батар ишора мекунад ки андаке туп мумкин пӯи ҳариф ба рӯи ӯ расидааст, аз ин хотир ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. биёед саҳнаи такрориро бубинем. абубакр бисёр ҳам зебо аз канор гузашт ва мутаассифона акнун дар саҳнаи такрорӣ дида мешавад ки ба муҳаммадҷон муяссар нашудааст ки ба ту бирасад ва инҷо дарвозабон албатта каме ба зонуи ӯ бармехӯрад ва осеб мегирад. албатта барқасдона набуд ва гӯем бисёр зарбаи қавӣ ҳам аз ҷониби бозигари мо дида нашуд. ҳамо ин як ҳолати нохуше буд ки дар ҳамин лаҳза ба назар расид. аммо лаҳзае ки пештар аз он буд, чӣ тавре мо шумо дидем, як имконияти дигари бисёр ҳам хубро боз ҳам муҳофизатгари мо муҳаммадҷон тоҳирӣ аз даст медиҳад. лаҳзае ки гол зада шуд, бори дигар метавонед бубинед бинандагони гиромӣ. партофти туп аз канори рост анҷом дода мешавад ва туп ба ин тартиб ба пои итгел капитани дастаи муғулистон расида ба дарвоза ворид шуд. бисёрам хуб инҷо идомаи ҳуҷумро хоҳем дид ва довар ишора мекунад ки на қоидаи бозӣ вайрон нашудааст, бозӣ бояд давом ёбад. фарҳод амирӣ паси ӯ ҳам то ба ҳамдастааш рафта намерасад. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин ҳолат. андаке футболбозони мо дар ҳамин гуна лаҳзаҳо саросемавор ҳаракат карда истоданд. ҳеҷ ҳоҷат ба қоида вайронкунӣ нест дар ин гуна маврид. муҳим албатта барои бозигарони мо ин аст ки дар рафти рақобати имрӯза қувваи худро дуруст тақсим карда тавонанд. он хотире ки мо бо он энержие ки дидем бозии имрӯзаро шурӯъ кардан шогирдони раҳматулло фузайлов, ин футболе ки онҳо нишон доданд нерӯ ва қувваи зиёдеро талаб мекунад. ва агар мо дар ибтидо ин қадар фишор овардему натавонистем дар ҳуҷумҳои ташкилкардаи худ муваффақ шавем ва танҳо бар ибази автогол боло ба пеш баромадем, бояд ин чизро ҳам ба эътибор бигирем ки ҳоло бозӣ албатта 90 дақиқа идома меёбад ва ҳамин гуна нерӯ ва қувваи худро баробар тақсим карданро бояд бозигарони мо дуруст дарк кунанд, чун дар ини он марҳилаи бозӣ боз ҳоло лаҳзае пайдо мешавад ки барои мо ҳамин гуна чусту чолокии футболбозонамон дар хатти ҳамла зарур аст. бисёрам хуб инҷо ҳарифро водор мекунем ки ба хато роҳ диҳад. раббони камолов гузариши ӯ, инҷо ирсоли туп аз сӯи ӯ ва бубинед чӣ гуна фурсати воқеан ҳам имконият олӣ буд, аммо туп ба тири дарвоза расида баргашт. аслан раббонӣ мақсади иҷрои зарбаро надошт, балки ӯ партофти тупро анҷом дод, аммо туп чӣ тавре дидед ба тири дарвоза бархӯрд. бори дигар ин ҳолатро мебинем, албатта аз лаҳзаи қаблтар ва акнун ин фурсат пешниҳод мешавад. дарвозабон ҳам мавқеи худро гум карда буд. агар туп каме дигар поинтар мерафт, аз эҳтимол дур нест ки мо голи дуюмро ба қайд мегирифтем.
агар аз идомаи тайёриҳо ва иштирок дар мусобиқаҳои дигари байналмилалии дастаи мунтахаби наврасонӣ то 17 солаи кишвар ҳарф занем, бинандагони гиромӣ, пас баъд аз иштирок дар ҷоми рушде ки дар кишвари беларус буд, боз наврасони мо дар мусобиқаҳои дигар ҳам иштирок карданд. аз ҷумла онҳо дар мусобиқаи ҷоми рушди уифа дар кишвари Македонияи Шимолӣ иштирок намуданд. инҷо як футболбози мо бо севи ҷиддӣ гирифтааст. Юнус Исматуллоев. Бояд бубинем ҳолати мазкурро. хуб, ҳоло чӣ ишора мешавад? табибон бояд зудтар ба майдон оянд ва кӯмаки худро расонанд. сектори мухлисони ашадии футболи кишвар ҳам албатта хело фаъол шуданд дар тӯли дақиқаҳои охир. онҳо ҳам паём мефиристанд ба секторҳои дигар ки онҷо нисбатан мухлисони оромтабиат қарор доранд ва ҳамзамон бо ин хело бо ҷӯчу хуруш аз бозигаронамон ҳаводорӣ ва пуштибонӣ карда истоданд. умедвор мешавем ки ба ҳар ҳол чун мухлисон бештар дар ин бозӣ ҳузур пайдо накарданд, дар бозии даври оянда ки рӯзи 9 октябр аст ва расо соати 19 бо вақти душанбе шурӯъ мешавад бар муқобили Афғонистон, теъдоди бештари мухлисон ба варзишгоҳ ташриф меоранд. ба ҳар ҳол муҳимияти он бозӣ хело дастати баланд хоҳад буд ва ин чизро фикр дорам мухлисони ашадии футболи меҳанам хело хуб дарк мекунанд. ту ба қафо баргардонида мешавад. инҷо акнун бо иштироки Баракатулло Неъматуллозода ҳамлаи навбатӣ оғоз гардида истодааст. Диловар Ҷамшедзода бо сампаси ӯ ба Баракатулло Неъматуллозода. вариантҳои муносиб ҳоло пайдо нашудааст то ин ки ин ҳуҷум идома ёбад. Абубакр Сулаймон факрон тасмим мегирад ки тӯбро ба Муҳаммадҷон равон кунад. идомаи ҳуҷумро тавассути канори рост мебинем. гузариши бисёр хуб, ирсоли тӯб. ҳамларо бо иштироки дифогари канорӣ хоҳем дид. акнун боз як партофти тӯб аз ҷониби ӯ, аммо ин ҳолатҳо натиҷа надода истодааст. ирсолҳои бисёр зиёде аз канори чапу рост ба маркази ҷаримагоҳ равон мешаванд, аммо ҳама ин натиҷа намедиҳад. фарҳод амирӣ партофти тӯб аз сӯи ӯ ва бубинед ки акнун боз як имконияти дигар, аммо пешдастӣ мекунад муҳофизатгари дастаи муғулистон ва имкон намедиҳад ба бозигари мо то ин ки аз ин фурсат истифода барад. биёед такрори ин ҳолатро бубинем. фарҳод амирӣ ирсоли тӯбро анҷом дод ва дар ин навбат ҳам ба Муҳаммадҷон Тоҳирӣ муяссар намешавад ки аввалин шуда ба тӯб бирасад. ишора ба он аст ки ба назарам дар фазо аллакай тӯб марзи майдонро убур кард. аз ин хотир аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. аз вазъияти стандартии навбат ҳеҷ тавре дидед бозигаронамон истифода бурда натавонистанд. фарҳод бо тӯб паси ӯ ба Юнус. идомаи ҳуҷумро акнун бо иштироки Масудчоҳ хоҳем дид. Юнус Исматуллоев. фарҳод амирӣ босам тӯбро ба Юнус бармегардонад. Абубакр Сулаймонов ва паси ӯ албатта ба дифогари канорӣ буд, аммо инҷо муҳофизатгари ҳариф ҳам ҳозир буд то ин ки ин ҳолатро бартараф кунад. теъдоди бештари зарбаҳои кунҷӣ маҳз аз канори чап иҷро шуданд. ҳоло довар ишора мекунад ки саросима шудан лозим нест. ту бояд ҳаракат накунад дар лаҳзае ки зарбаи кунҷӣ иҷро мешуд ва маҳз ҳамин гуна хаторо ин лаҳза мушоҳида кард Муҳаммад Муфид аз кишвари Урдун.
Абубакр ирсоли навбатии туп ва бубинед чӣ гуна хавфнок аст дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад ва ин боис барон мешавад ки боз зарбаи кунҷӣ таъин шавад, аммо ин дафъа аз канори муқобил Шабон зуд тӯбро ба бозӣ даровард ва фурсати навбатӣ инҷо бубинед каме дарҳам барҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳи Муғулистон аст, аммо довар ишора карда истодааст ки ҳамзамон бо ин дарҳам барҳамӣ боиси ба вуҷуд омадани қоидавайронкунӣ ҳам шуд. дар мусобиқае ки дар кишвари Македонияи Шимолӣ иштирок карданд, наврасони мо ҳунарнамояшон бисёр арзанда буд. Аз ҷумла онҳо дар баробари Македонияи Шимолӣ 3-3 мусови бозӣ карданд ва дар силсилаи зарбаҳои пеналтӣ 5-4 ғалаба карданд. Мазарат 5-4 дучори бохт шуданд дар силсилаи зарбаҳои пеналтӣ. Билол Бобоев ва Масрур Ғафуров онҷо гол заданд. Билол Бобоев 2 дафъа гол зад. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ҳангоми тӯбрабоӣ аз назди Масудшо Абдулаҳадов. муҳофизатгари дастаи мунтахаби наврасони Муғулистон қоидаи бозиро вайрон кард ва ин футболбоз бо рақами 9 Билгуен Миягамархан ба ҳисоб меравад. гурӯҳи мухлисони солори футболи кишвар, онҳое ки таҷрибаи ғанӣ доранд, барои мо шумо чанд лаҳза пештар аз ин нишон дода шуданд. Рости ин шахсон аз фидоиёни аслии гурӯҳи мухлисони футболи тоҷик ба ҳисоб мераванд. Чӣ дар мусобиқаҳои дохилӣ, чӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ доимо ҳузури онҳо дида мешавад ва воқеан аҳсану офаринҳо ба эшон мегӯем. вазъияти стандартӣ Абубакр зарба мезанад, аммо каме баландтар. тасмим гирифт ки капитанамон худаш инҷо зарбаро рост ҷониби дарвозаи ҳариф равон кунад, аммо чӣ тавре дидед ин зарба хело ҳам баланд буд. хуб, дар ҳамон мусобиқае ки болотар ёдовар шудам, ҳамчунин Тоҷикистон бо Гондурас бозӣ кард. Дар рақобат бо ин тим 3-1 музаффар ёфтем. Абубакр Сулаймонов, Билол Бобоев ва Масрур Ғафуров гол заданд. ҳамчунин дар бозии даври сеюм ки бар муқобилаи Косово буд, бозигарони мо ҳунарнамои бисёр арзанда нишон доданд. вақте асосӣ 0-0 ҷанба шуд ва дар силсилаи зарбаҳои пеналтӣ мо 4-3 дучори бохт шудем. аммо дар ҳамон мусобиқа ба наврасони мо муяссар шуд ки ҷои дуюмро ишғол кунанд, ки инам натиҷаи бисёр арзанда буд. як таҷрибаи хуберо дар байни кишварҳои иштирокчӣ ки аз Амрико ва Аврупо буданд мо касб ҳам кардем, гӯем хато намешавад. сонияҳои поёнии қисми якуми бозӣ ҷараён дорад. албатта вақт илова карда мешавад барои нимаи аввал. ҳоло як имконияти дигар ва гол. фурсати бисёр ҳам хуб ва инҷо аз беаҳамиятии футболбозони ҳариф истифода карда бозигарони мо голи дуюмро ба ҳадаф мерасонанд. ин бисёр ҳам муҳим буд. қабл аз танаффус албатта задани ин гол ва бо бартарии ду тӯб ба танаффус баромаданд бисёр ҳам олӣ ва хуб аст. ирсоли тӯб аз канор ба таври олӣ анҷом дода шуд ва муҳимтар аз ҳама футболбози мо дар дохили ҷаримагоҳ пешдастӣ карду аввалин шуда ба тӯб расид ва капитани даста Абубакр Сулаймонов ба задани ин гол муваффақ мешавад. Муҳаммадҷон Тоҳирӣ ҳам иштироки хуб дошт дар рафтии ҳуҷум. баъдан Шарафкан Саидов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва чӣ тавре мебинед аз капитани ҳариф Идгел пешдастӣ мекунад капитани мо ва дар ин мубориза, дар ин рӯёрӯӣ ӯ муваффақ мешавад ва тӯби дуюмро ба дарвозаи ҳариф ворид мекунад. аммо инҷо боз ҳам як имконияти дигар дар сонияҳое ки мо шумо лаҳзаҳои такрориро медидем пайдо шуд барои бозигарони мо. ин дафъа зарба бошад каме хато рафт. 2 дақиқа вақт илова шуд ба нимаи аввал. балака 1 дақиқаи он сипарӣ ҳам шудааст.
дигар дар дақиқаи 2 илова шуда мо ҳуҷумҳоро намебинем. осониҳои ба шумор боқӣ монданд, вале фурсатҳо ҳаст албатта барои ташлил кардани як ҳуҷуми бисёр ҳам хубу диданӣ ва дар ин ҳолат зарбаи задаи бозигари мо ба пои дифогари ҳариф расида баргашт. бо ҳамин садоишта ки довар ҳам аз анҷоми нимаи аввал мо шуморо дар ҷараён мегузорад. хуб бинандагони гиромӣ, изҳори сипос мекунем ба таваҷҷӯҳи шумо ки нимаи аввалро бо мо якҷоя тамошо кардед. ҳисоб 0-2 ба фоидаи наврасони мо аст ва баъд аз танаффус умедвор мешавем ки боз ҳам шогирдони Раҳматулло Фузайлов метавонанд ба дарвозаи ҳариф голҳои навбатиро ворид карда ғалабаи мукаммалеро дар ин бозии муҳим ба даст оранд. ҳоло бошад андаке истироҳат мекунем. Выше прикладывай. Выше прикладывай. Вот она.
Опа. Айлини вару. Сейчас адам Давида мы удар идет. Хорошо, сокращаем мы вару. Пароки пешу надо. И руками ло. Ога. Стоит. Кто удара использует? Падение. Падение. Ога. Sagristi. Опа. Раньше времени. Опа. Опа, парень без карты. Опа, стащил. Опа, поем. Опа. Опа. Я тогда и ближний ставлю. Перемещение, хорошо? А югу по центру. Смотай тарaf. Вот можно. Tayorlaşım alışmış. Bayağı alışmış. Dobra. Yok. Dobra. Amca. Вот можно. Скажу. То же самое идет ближе. Проникаешь. Хорошо, скорость 100%. Хорошо. Сам даю, сам бегу. Смотри, тарaf бери.
ребят. То же самое, набегаем вперед. Случай опорный окно. Захват. Случай опорный. Прямо как на минуту, если не слышно. То же самое. Перемещение с центра ворот. Идет в дальнюю. Хорошо? Ходим по бывшему игроку. Идет в дальнюю. Ближняя веселка. Оп, можно. Стоишь. Второй захват. Есть второй шаг. Оп, стоишь. Бля, еще. По бывшему. Ortaya başla testarcığım. То же самое, лобьюшим, идет вверх, все рукавом автомат, ближняя веселка. Хоп, стоишь. Şurası dahil ediyor. O büyüşüm. Hop. Раньше времени надо. Удар любовь ко мне. Раньше времени надо. бинандагони гиромӣ ҳоло мо фурсат пайдо мекунем то ҷараёни қисми дуюми бозии дастаҳои мунтахаби наврасони то 17-солаи муғулистон ва тоҷикистонро давом диҳем. Гуфта намонад ки нимаи аввал бо ҳисоби 0-2 ҷамъбаст шуд ва дар дақиқаи 28-ум ибтидо бо иштибоҳи худ футболбозони муғулистон ба дарвозаашон гол заданд. Онҷо капитани даста Идгел
балчиндорч хато кард ва баъдан читавре мо дидем дар дақиқаи охири рақобат дар қисми аввал ба капитани мо Абубакр Сулаймонов муяссар шуд ки голи дуюмро ба ҳадаф расонад. Хуб дар оғози қисми дуюм тағйирот дар ҳайати ҳар ду даста ба назар намерасад ва бояд бозам ба таркибҳои ҳар ду тим назар андозем. Ин дафъа шурӯъ мекунем аз дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишварамон. Хуб дар хати дарвоза рақами 16 Муҳаммад Абдулаҳадов бозӣ мекунад. Футболбозоне ки дар майдон ҳастанд муҳофизатгарон Ҷамшедзода Диловар, рақами 4, рақами 5 Баракатулло Неъматуллозода, рақами 6 Шерафган Саидов ва ҳамчунин рақами 15 Фарҳод Амирӣ. Ним муҳофизатгарон капитани даста рақами 10 Абубакр Сулаймонов, рақами 19 Муҳаммадҷон Тоҳирӣ, рақами 20 Юнус Исматуллоев ва рақами 21 Масудшоҳ Абдулаҳадов. Ҳоло фурсати навбатӣ барои бозигарони мо буд, аммо дифоъгарони ҳариф ин ҳолатро бартараф карданд. Дар хати ҳамла бошад имрӯз ду нафар бозӣ мекунанд. Инҳо Шабон Наимов рақами 12 ва рақами 13 Раббони Камолов. Аммо чӣ тавре мебинем дар рафти бозӣ ин ду нафар бо ҳамдастҳои дигари худ зуд мавқеъҳоро тағйир ҳам дода истоданд. Раҳматулло Фузайлов сармураббии дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар аст. ҳоло Абубакр Сулаймонов аз вазъияти стандартии навбатӣ партофти тӯбро анҷом медиҳад. Талоши бозигарони мо натиҷа надод. тӯб дар майдон боқӣ мемонад, аммо ба фоидаи бозигарони дастаи ҳариф аст ва инҷо каме аз сӯи футболбози мо ҳам қоидаи бозӣ вайрон шуд. Аз ин хотир довар Муҳаммад Муфид ки аз кишвари Урдун аст рафти бозиро баъд аз ишораи кӯмакдовари худ манъ кард. ҳайати дастаи Муғулистон бошад барои бозӣ ба таври зайл аст. инҷо дарвозабон ба хатои навбатӣ роҳ дод ва бубинед ки фурсати навбатӣ аз даст меравад. ду имконият пайдар ҳам ба вуҷуд омад баъд аз ин хатои бисёр дағали дарвозабони ҳариф, аммо Абубакр дар фурсати аввал тӯбро ба сутуни дарвоза зад ва баъдан зарбаи дуюми ӯ баланд рафт. каме агар дақиқтар ҳаракат мекард, Абубакр фурсат дошт албатта дублро ба номи худ сабт намояд. Бубинед бори дигар зимни қабули тӯб чӣ гуна ба хато роҳ медиҳад дарвозабон Болдбатар ва баъдан чӣ тавре мо дидем ин фурсат аз даст рафт. хуб дарвозабони ҳариф Болдбатар аст, бо рақами 1 бозӣ мекунад. бозигароне ки дар майдон ҳастанд инҳо рақами 5 Идгел Болчиндорч ва иштибоҳи навбатӣ аз сӯи футболбозони дастаи Муғулистон ба назар расид. боз ҳам тӯб ба ихтиёри бозигарони мо мегузарад. Шерафган Саидов зарбаи ӯ ва гол. Ҳамин гуна ҳолат дар қисми аввал ҳам буд, аммо онҷо зарбаи задаи Раббони Камолов ба тири дарвоза расида баргашта буд. ин дафъа бошад бисёр ҳам олӣ аз фурсати худ истифода мебарад муҳофизатгари канории мо Шерафган Саидов ва ин голро ба номи худ рақам мезанад. дақиқаи 48-уми бозӣ, оғози нимаи дуюми рақобат ва ба ин тартиб миллипӯшони навраси то 17 солаи мо ба задани голи сеюм ҳам муваффақ шуданд. бисёр олӣ буд ин ҳуҷум ва голе ки ба самар расонида шуд. бори дигар метавонед бубинед. албатта мавқеъгирии дарвозабони ҳарифро ҳам хеле хуб мушоҳида кард бозигари мо ва бисёр амолӣ аз болои ӯ тӯбро ба дарвоза равон намуд. хотиратон бошад дар Лигаи Чемпионҳо дар бозӣ бар муқобили Ал-Ҳилоли овозадори Арабистони Саудӣ Манучер муҳофизатгари канории мо албатта тавониста буд дар ҳайати дастаи Истиқлол чунин як голи бисёр муҳимеро ба ҳадаф расонад ва албатта боз дар идома мо дида истодем ки чунин голҳо аз ҷониби футболбозони дигарамон ҳам дар ин он мусобиқаҳо ба ҳадаф расонида мешаванд. ҳоло кӯшиши бозигарони дастаи Муғулистонро мебинем. як аксулҳуҷуми хавфнок аз ҷониби онҳо роҳандозӣ мешавад. то муяссар мешаванд ки то ба дохили ҷаримагоҳ ҳамон оянд. ин бори аввал аст дар ҷараёни бозии имрӯза ки ба ин тартиб онҳо ба хати ҳуҷум гузашта истоданд. фурсати навбатӣ барои идома додани ҳамла ҳоло боқӣ мондааст ва иштибоҳ акнун аз сӯи бозигарони Муғулистон ба назар расид. хуб дар майдон футболбозоне ки ҳастанд инҳо рақами 5 Идгел Балчиндорч гуфтем капитани даст аст. рақами 6 Ниамондорч ба ҳисоб меравад. рақами 7 Молор Энхбаяр, рақами 8 Соҷанстан Батувшин. аксулҳуҷуми навбатӣ бошед футболбозони мо аз канори чап, вале ба Раббони Камолов муяссар намешавад ки ин ҳуҷумро давом диҳад. хуб рақами 9 Билгуен Мияк Мархан, рақами 10 Амарбайш Галан Байгалма, рақами 14 Эрмун Ниам Сурен, рақами 15
Байарам Сорон Жонболд ва рақами 16 Бадгилгун Ганболд, рақами 21 бошад Улси Сурен Мансалма ба ҳисоб мераванд. Сармураббии даста Карид Магнал Баяс Галам мутахассиси маҳаллӣ ба ҳисоб мераванд. умуман агар ба тарҳи интихоб кардаи дастаи Муғулистон барои бозии имрӯза аҳамият диҳем, танҳо як нафар ҳамлагар онҳо ба бозӣ дароварданд. Тарҳи интихоб кардаашон барои бозии имрӯза 4-5-1 аст. дар ин ҷо гишаи футболбозони мо бошад 4-4-2 интихоб шудааст, аммо мо дида истодаем ки вобаста ба мавқеъгирӣ зуд футболбозони мо мавқеъҳои худро иваз карда бозиро пеш бурда истоданд. бозам зарбаи кунҷӣ Абубакр Сулаймонов рисоли тӯбро анҷом медиҳад. имконияти бисёр ҳам хуб, мубориза давом дорад, аммо муяссар нашуд ки аз ин фурсати доштаамон беҳтар истифода барем ва ҳоло бозигарони мо дигар бора барои роҳандозӣ кардани ҳамлаи навбатӣ тайёрӣ мебинанд. Баракатулло Неъматуллозода тӯбро то ба дарвозабон мерасонад. гуфта намонад ки аксари бозигароне ки дар ҳайати мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар ҷамъ оварда шуданд барои иштирок дар ин мусобиқа, онҳое ҳастанд ки дар ҳайати дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор бозӣ мекунанд дар мусобиқаи Лигаи якуми футболи кишвар. Вале ба таври истисно албатта боз ҳастанд баъзе аз бозигарони дигар ки аз ҳайати дастаҳои дигар ҷалб шуданд. Барои мисол дарвозабон Абдулаҳадов аз ҳайати тими Панҷшер ҷалб шудааст. боз албатта бозигарони дигар ҳам ҳастанд. Умед Назризода аз ҳайати Истиқлол ки дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор дорад. як зарба аз масофаи дур аз ҷониби бозигарони Муғулистон ба назар расид, аммо баланду ноаниб. Беҳрӯз Хуҷаев аз ҳайати дастаи Хатлон, аз дастаи Исфара Абдуманон Ҳоҷӣ ба тим ҷалб шуданд. боқимонда бозигарон ҳамагӣ аз тими Барқчӣ ҳастанд. умуман таҷрибаи солҳои охир нишон медиҳад ки дар ҳайати як даста сарҷамъ кардани ҳамаи футболбозони як синни соли наврас ва ҷавон дар кишвари мо роиҷ аст ва ин албатта паҳлӯи мусбӣ ва манфии худро ҳам дорад, аммо бештар мо паҳлӯи мусбии онро мушоҳидаам кардем дар тӯли солҳои сипарӣ шуда, гӯем хато нахоҳад. айнан ҳамин гуна таҷриба барои наврасони то 20 солаи кишвар ҳам барои ҷавонони то 20 солаи кишвар ҳам иншоалло дида мешавад ки дар ҳайати дастаи Динамо дар Лигаи якум онҳо ҳам бозӣ мекунанд. баъд аз он ки голи сеюмро мо ворид дарвозаи ҳариф кардем, тӯли 2-3 дақиқаи охир агар аҳамият дода бошед ба бозигарони Муғулистон иҷозат дода истодаем ки нимаи майдони моро убур кунанд ва то ба наздикии ҷаримага омада вазъиятҳои хавфноки муайянеро эҷод намоянд. агар нимаи аввалро ба хотир орем, онҷо бартарӣ комилан дар ихтиёри бозигарони мо буд. аҳён фурсатҳое мешуд ба футболбозони Муғулистон ки аз нимаи майдони худ ба нимаи майдони мо бигзаранд. онҷо мо нафасгир кардем бозигарони дастаи ҳарифро дар 20 дақиқаи аввал фурсатҳои бениҳоят зиёд ба вуҷуд оварда шуд, аммо мутаассифона он имкониятҳо истифода наштанд. вале ба ҳар ҳол баъдан фишори мо натиҷа дод ва иштибоҳи ҳариф боиси голи аввалини мо шуд ва инҷо боз як имконияти дигар. бубинед ки дар қабати дуюм чӣ гуна ба бозигари мо муяссар мешавад ки ба тӯб бирасад. Раббони Камолов буд ки инҷо зарбаро бо сар равон кард баъд аз партофти тӯб аз ҷониби Муҳаммадҷон Тоҳирӣ, аммо ин зарбаи Раббонӣ каме баландтар меравад. офсайд аст инҷо, аз ин хотир акнун рафти бозӣ манъ карда мешавад. бор дигар ин ҳолатро метавонед бубинед бинандагони гиромӣ. бале, вуҷуд доштани офсайд акнун барало дар ин саҳнаи такрорӣ ба назар мерасад. ногуфта намонад ки дар марҳилаи интихобии мусобиқаи ҷоми Осиё 2023 байни наврасони то 17 сола дар қитъаи паҳновари Осиё аз 47 ассотсиатсияи футболии Осиё ки шомили
конференцияи футболи осиё ҳастанд. 44 таш ариза пешниҳод кардам барои иштирок, вале баъдан штабли ман ба шумо иттилоъ додам баъзе аз дастаҳо аз иштирок дар ин мусобиқа даст кашиданд. Инҳо Тимори Шарқӣ ва ҳамчунин Шри-Ланка ба ҳисоб мераванд. баъд аз чанд лаҳза тағйиротро дар ҳайати дастаи наврасони кишвар хоҳем дид. аллакай барои баромадан ба майдон футболбозон тайёрида истоданд. аммо ҳоло бозигарони дастаи муғлистон бо самти тӯб росоиб шуданду кӯшиши ба ҳуҷум гузаштанро мекунанд. ба осонӣ аз ӯдаи бартараф кардани ҳуҷуми навбатии ҳариф мо баромадем ва ҳоло худ акнун тавассути канори рост ба ҳамла мегузоранд бозигарони мо. Шабон Наимов дар мубориза натавонист муваффақ шавад ва тӯбро аз даст дод. нисбат ба Шерафкан қоидаи бозӣ байрон наштааст, мегӯяд довар ва бозӣ бояд давом ёбад. андак акнун бозӣ бештар дар маркази майдон сипарӣ шуда истодааст. агар тақрибан 50 дақиқаи ин рақобатро мо танҳо гӯем бо бартарии як ҷониб дида бошем, яъне дастаи мунтахаби наврасони мо бо афзалияти комил дар майдон ҳунарнамоӣ мекарданд, аммо тӯли дақиқаҳои охир каму беш ба дастаи муғлистон муяссар шуда истодааст ки бозиро ба маркази майдон кӯчонад. инам баъд аз он аст ки то ҷои мо баъд аз задани голи тезкор дар оғози қисми дуюми рақобат андаке хотирҷамъ шудем. аз 44 кишваре ки болотар ишора кардам барои иштирок дар ин мусобиқа аризаи худро пешниҳод карданд. 10 кишвар ба ҳайси мизбон дар марҳилаи гурӯҳӣ дар марҳилаи интихобии гурӯҳӣ албатта муайян шуданд ва яке аз онҳо Тоҷикистон буд ки мизбони гурӯҳи H-ро бар дӯш гирифт. солҳои охир Федератсияи футболи кишварамон дар ин замина албатта корҳои бисёр хуберо ба роҳ мондааст ва мизбонӣ ба мо имкон медиҳад албатта дар хонаи худ ҳунарномаи бисёр хубу арзанда нишон диҳем ва бештари вақт бозигарони мо дар ин синни сол роҳхатро ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ҳам байни футболбозони синни соли гуногун ба даст меоранд. ва ногуфта намонад ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо дар назардошти натиҷае ки дар мусобиқаи қаблӣ дошт яке аз дастаҳои сарчин ба ҳисоб мерафт, яъне дар миёни он тимҳои 17-солае ки дар марҳилаи қуръакашӣ қарор доштанд яке аз натиҷаҳои беҳтаринро мо доштем, чун дар чемпионати қаблии Осиё байни наврасони то 16-сола мо дар финал аз ҷопон шикаст додем, яъне натиҷаи дуюм барои мо ба ҳисоб мерафт. аз рӯи анамон натиҷаи қаблӣ тақсимбандӣ сурат гирифт ба гурӯҳҳо. ҳоло тӯб аз майдон берун мешавад ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мо аст. тағйиротҳоро ҳоло мебинем. бинандагони гиромӣ, ибтидо бо рақами 22 Беҳрӯз Хуҷаев ба майдон мебарояд ва ӯ аз майдон ва ӯ ба ҷои Муҳаммадҷон Тоҳирӣ вориди майдон мешавад. ҳамчунин тағйироти дигар аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Абдумаънон Ҳоҷӣ ба майдон баромада истодааст, футболбозе ки гуфтем аз тими Исфара аст ва ӯ ба ҷои Юнус Исматуллоев акнун бозиро давом медиҳад. як фурсати дигар барои бозигарони мо, аммо бубинед ки дар ин лаҳза чӣ гуна имконияти навбатӣ бисёр муносиб аз даст дода шуд. партофи тӯб ба қисми пеши ҷаримагоҳ буд ва он ҷо бозигари мо озод қарор дошт. зарбаро ҳам бо сар ҷониб дарвозаи ҳариф равон кард, аммо ин зарба каме хато рафт ва худи шумо ҳам дидед ки боиси аз майдон берун шудани тӯб ҳам гардид. хуб, ҳарифоне ки дар гурӯҳ бо мо қарор доранд тибқи анамон натиҷаҳо дар мусобиқаи қаблӣ, ин Афғонистон ки натиҷаи 16-умро барои худ сабт карда буд ва ҳамчунин дастаи Муғлистон ки натиҷаи 37-умро дошт дар гурӯҳ ба ҳисоб мераванд. ҳамчунин дар бораи дастаи дигар ҳам болотар гуфтам, аммо онҳо
мусобиқаҳои барои мо шумо маълум дар мусобиқа иштирок накарда истоданд. аз майдон берун мешавад. мо бо иштироки бозигарони дастаи Муғулистон тӯли чанд дақиқаи охири як ду ҳуҷумро дидем. баъзе аз онҳо бо зарба ҳам ҷамъбаст шуданд, аммо зарбаҳо баланду нуаниқ буд. ва дар умум метавонем бигӯем ки тӯли ҳамин тақрибан 10 дақиқаи охир ки камбеш футболбозони Муғулистон фаъол буданд, бозигарони хатти дифои мо дар бештарин маврид тавонистанд ҳуҷумҳои ҳарифро бартараф кунанд. ҳоло имконияти навбатӣ фурсат барои бозигарони мо ҳаст. Шерафган Саидов тасмим мегирад ки зарба занад, аммо зарбаи задаи ӯро ҳариф бо садгузорӣ албатта бартараф кард. ним муҳофизатгар Билгуен Миякмархан буд ки сад гузошт ва дар натиҷа ин ҳолат бартараф шуд. Шерафган аз авт тӯбро ба бозӣ медарорад ва дар ин ҳолат албатта ин гуна зарбаҳо натиҷаовар нестанд. Беҳрӯз Хуҷаев каме саросема шуд. пиштавре ишора кардам, Беҳрӯз Хуҷаев аз ҳайати дастаи хатлон ба дастаи мунтахаби наврасони кишвар ҷалб шудааст. бозигари дигаре ки ба майдон баромад Абдуманон Ҳоҷӣ, ӯ аз тими Исфара аз лигаи дуюм ва ба ин тартиб футболбозе ки ба майдон ворид карда шуданд акнун рақобатро дар майдон давом дода истоданд ба ҷои Муҳаммаҷон Тоҳирӣ ва ҳамчунин Юнус Исматуллоев. дар курсии бозигарони эҳтиётӣ инчунин дарвозабонҳо Зафар Баҳруллозода, Сунатулло Исмоилов, ҳамчунин футболбозони дигар Муҳаммад Қурбонов, Қамариддин Ғаффорзода, Меҳрубон Ҳамидов, Билол Бобоев, Абубакр Саидов, Диловар Азизов, Аҳмадҷони Абдусаттор, Умед Назризода қарор доранд ва мумкин боз дар идомаи бозӣ баъзе аз ин футболбозонро мо дар майдон бубинем. ногуфта намонад ки дар суди мураббиёни мунтахаби то 17 солаи кишвар тобистони имсол тағйирот шуд ва ба ҷои Зайниддин Раҳимов собиқ футболбози тими миллии кишвар Раҳматулло Фузайлов таъин гардид. ӯ таҷрибаи бениҳоят ғании футболбозӣ дорад, махсусан берун аз кишвар дар Узбекистон ва Русия намои хуб дошт. ҳоло фурсати навбатӣ барои бозигарони мо, аммо ин ҳолат аз даст меравад. ба ҳар ҳол мавҷи дуюми ҳуҷумро роҳандозӣ кардан мумкин аст. Шерафган Саидов ирсоли бисёр мувофиқ, зарба ҳам иҷро мешавад, аммо каме баландтар. ин ҷиҳати албатта бозии худро бояд футболбозони мо тақвият бахшанд ва кор кунанд бештар. дар қисми аввал ҳам мо дидем, дар қисми дуюм ҳам инак ба назар мерасад ирсолҳои хуб ҳастанд, аз қабати дуюм имкониятҳо ба вуҷуд меояд, аммо зарбаҳое ки бо сар иҷро мешаванд ё хато мераванд ё ин ки на чандон қавӣ ҳастанд. ва айни замон бояд бигӯям ки ба Раҳматулло Фузайлов ҳамчунин собиқ мураббии дастаи клуби марказии варзиши артиш, мураббии эронӣ Амин Субҳонӣ ҳам кӯмак мерасонад. ва ин тандем, яъне ин ду мураббӣ дар якҷоягӣ дастаи мунтахаби наврасони кишварро ба ин мусобиқа омода карданд. Амин Субҳонӣ ба наздики ба соди мураббиён дохил шуд. ҳоло аксул ҳуҷуми футболбозони Муғулистонро мебинем. ба бахти мо албатта инҷо имконият барои футболбозони ҳариф ба вуҷуд намеояд, аммо ҳанӯзам пул дар ихтиёри онҳо аст ва бубинед боз як имконияти дигар. Каме фориқболӣ карда истоданд футболбозони мо дар ҳамин гуна лаҳзаҳо. албатта ман мефаҳмам сатҳи бозии дастаи Муғулистон пасттар аст, вале бо ҳарифони аз худ ҷиддитар, яъне ҷиддитар назар ба Муғулистон, мо набояд бо чунин фориқболӣ дар хатти дифоъ бозӣ кунем. як имконияти бисёр ҳам хуб, акнун зарбаи хавфноке буд ба кунҷи наздики дарвоза аз ҷониби
ҳамлагари мо Шабон Наимов, аммо ин зарбаро чӣ тавре диде дарвозабон бол батар баргардон. Бисёр гузариши зебо ва баъдан зарба бо пои чап. Зарбаи маҳкаму қавие буд аз сӯи, аммо як сейви бисёр арзандаи дарвозабон боис бар он мешавад ки ин ҳолат рафт шавад. вазъияти стандартии навбатӣ Абубакр Сулаймонов дар насли туб аст. на боз ҳам ишора мешавад ки ҳангоми партофт аллакай дар фазо туб марзи муқарраршудаи майдонро убур кард. аз ин хотир аз назди дарвоза бояд туб ба бозӣ дароварда шавад. ин гуна ҳолат ҳам дар бозии имрӯза бори аввал нест. қаблан дар қисми аввал ҳам як дафъа ба ин тартиб зарбаи кунҷиро бозигарони мо иҷро карда буданд. ва баъд аз он ки сармураббии ваз шуд дар ҳайати мунтахаби наврасони кишвар, яъне Раҳматулло Фузайлов омад, дар ду мусобиқа таҳти роҳбарии ин мураббӣ бозигарони мо иштирок карданд. ин яке мусобиқаи ҷоби гиромидошти хотираи президенти собиқи Федератсияи футболи Ӯзбекистон Мираброр Усмонов буд ки мо дар он мусобиқа мутаассифона натиҷаи хуб нишон дода натавонистем. ҳамроҳ бо Ӯзбекистон, Эрон ва Ҷопон бозӣ кардем, аммо ҳар се бозии худро бохтем ва танҳо як гол задем, 9 гол ба туби дарвозаи худ сар додем. махсусан бозии охир бар муқобили Ӯзбекистон дастаи мизбон бисёр аламовар буд натиҷааш барои мо 5-0. умедвор мешавем ки албатта истиёди мураббиён аз он бохтҳо, аз он натиҷаҳои ғайриқаноатбахш хулосабарорӣ арзанда карданд ва дар ин мусобиқа бисёр хуб ҳунарда мекунанд. ҳамчунин гуфта намонад ки дар мусобиқаи ассотсиатсияи футболии кишварҳои Осиёи марказӣ, яъне маъруф ба кафа, ҳам таҳти роҳбарии мураббии мазкур футболбозони мо иштирок карданд. масалан таҳти роҳбарии Заиндин Раҳимов дар ин мусобиқа иштирок карда буданд. онҷо мо танҳо натиҷаи сеюмро гирифтем. Эрону Ӯзбекистон пешсафон буданд. ҳоло ҳуҷуми навбатиро мебинем. як имконияти дигари бисёр ҳам хуб ва бубинед ки зарбаи задаи бозигари мо аз сӯи дарвозабони ҳариф бартараф мешавад. боз ҳам зарбаи кунҷӣ бисёр гузариши хуб ва баъдан зарба аз ҷониби Масудшо Абдулаҳадов буд ки ин ҳолат боис бар он шуд то дарвозабон ин вазъиятро бартараф кунад. хуб, тағйирот дар ҳайати дастаи Муғулистон ба назар мерасад. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон баромада истодааст бозигар бо рақами 11 Эрхес Шатар ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш ки бо рақами 10 бозӣ мекард Байгалма Амар Баясгалан бозиро давом медиҳад. дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад ва баъдан ҳамдастааш кӯмак карда истоданд. бо ҳамин аз назди дарвозаи худ камеам бошад хавфу хатарро бозигарони Муғулистон дур мекунанд, вале ба бозигарони мо ҷо муяссар шуд ки дигар бора тубро ба худ баргардонанд ва онҳо тасмим мегиранд ки аз нав ба ҳуҷум гузаранд. лек як иштибоҳ монеи ин нақшаҳои бозигарони мо мешавад. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар баробари Раббони Камолов. бори дигар ин ҳолатро метавонед бубинед. Раббони дар канор танҳо монд ва дигар чорае надошт ба ғайр аз оне ки тубро дар ихтиёри худ нигоҳ дорад ва ба ин тартиб баъдан нисбат ба ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад.
мисолҳои бисёр хубе анҷом дода истодааст Абубакр, аммо ба ҳамдастояш муяссар намешавад ки аз онҳо самарабахш истифода баранд. Ин дафъа чӣ? зарба бо сар буд, аммо дифоъгарон бартараф карданд ва баъдан ҳатто дар як ҳолат пӯшноки Диловар Ҷамшедзода тӯбро равон кард. Ин ҳолат ҳам бартараф шуд. ҳоло барои бозигарони мо мумкин буд як имконияти дигар ҳам дар идомаи ҳамин ҳамла пайдо шавад, вале фурсати сеюм даст надод. бори дигар метавонед бубинед лаҳзае ки пӯшноки зарбаро чӣ гуна иҷро кард Диловар Ҷамшедзода, он бартараф шуд ва баъдан бозам як ҳолати дигаре ки мо шумо дидем зарба ба канор буд ба он хотире ки ҳуҷумро бозигарони мо давом дода тавонанд ва ин кор ҳам сурат нагирифт. дарвозабон каме аз мавқеи худ пештар мебарояд ва кӯмак мерасонад барои бартараф кардани ин ҳолат Муҳаммад Абдулаҳадов. гузариши бисёр хуб аз ҷониби Шабон, тӯбро нигоҳ медораду ва дар ин ҳолат акнун андар якдигар бозӣ кардани ӯ бо ҳамдастааш ҳоҷӣ Абдуманон чандон натиҷа надод ва мо натавонистем ки ин ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонем. хуб, мураббиёни дастаи мунтахаби наврасони кишвар бо ҳам машварат доранд ва дар чанд лаҳза мумкин боз тағйиротҳои дигарро ҳам бубинем. то ҳамин лаҳза ду нафар аз курсии бозигарони эҳтиётӣ чӣ тавре болотар ишора кардам ба майдон баромаданд. бисёрам хуб Абубакр инҷо техникаи олӣ доштани худро ба намоиш мегузорад, аммо танҳо дар лаҳзаи охир каме дақиқӣ ба ӯ нарасид зимни иҷрои пас. агар наметавонист ҳамдастаашро бо паси бисёр хубе таъмин кунад. бартофти навбатии ҳоҷӣ ба канори чап, аммо тӯб то ба ҳамдастааш намеравад. ба ҳар ҳол ҳоло фурсат ҳаст барои идома додани ин ҳамла, лек чӣ тавре дидед дар муборизаи навбатӣ Шабон Наимов ноком шуд. боз тӯб ба ихтиёри мо бармегардад. Шабон ҳоло имконияти навбатӣ, зарбаи ӯ ва тӯб ба тири дарвоза бармехӯрад. ду ҳуҷуми охирини хавфнок бо иштироки футболбозони мо маҳз бо иштироки анамин футболбози наврас Шабон Наимов ба назар расид. як зарбаи хавфноки ӯро дарвозабон баргардонд. инҷо бошад бисёр ҳам зебо мегузарад, зарба мезанад, вале ин ҳолат ҳам бартараф мешавад. Абубакр паси навбатии бисёр ҳам хуби ӯ. идомаи ҳамларо мебинем. тӯб дар ихтиёри бозигарони мо боқӣ монд. Беҳрӯз Хуҷаев натавонист ки албатта беҳтар ҳаракат кунад. зарбаи навбатии бисёр ҳам хавфнок ва қавӣ аз масофаи дур, аммо ин маротиб ҳам ба дарвозабон болдбатар муяссар шуда истодааст ки ин зарбаро баргардонад. зарбаи тирвор ва бисёр ҳам маҳкаму қавӣ аз масофаи дур ҷониби дарвозаи болдбатар ба назар расид. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро. зарба аз ҷониби Масудшоҳ Абдулаҳадов иҷро шуд, аммо дарвозабон баргардонд ин зарбаро. хуб, тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Тоҷикистон. Диловар Азизов ба майдон мебарояд бо рақами 14 ва ӯ ба ҷои Раббонӣ Камолов акнун бозиро бояд давом диҳад. маврид ба зикр аст ки бинандагони гиромӣ, қаблан мусобиқаи
осиёӣ дар ин синну сол инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. худи шумо ҳам дида истодаед ки иштибоҳи дифоъгари мо буданд ки тӯбро аз худ дуртар раҳо кард. диловар ҷамшедзода баъдан маҷбур шуд барои хатои худро ҷуброн кардан тавассути Анамин Ҷаҳиш тӯбро баргардонад, аммо ба ӯ ин кор муяссар нашуд. Дар натиҷа қоида вайронкунӣ ба назар расид. вазъияти стандарти бо иштироки футболбозони дастаи Муғулистон акнун ба назар мерасад. мавқеъгирии онҳо дар наздики ҷаримагоҳи мо рисоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст. инҷо бозигарони мо ин ҳолатро бартараф мекунанд. хуб, чӣ тавре болотар ишора кардам, то соли 2018 ин мусобиқа, аслан то соли 2020 метавонем бигӯем, ин мусобиқа бо номи чемпионати Осиё байни наврасони то 16 сола баргузор мешуд, аммо соли охири он, яъне соли 2020 баргузор нагардид бо сабабҳои барои мо шумо маълум. ва ногуфта намонад ки дар соли 2019 вақте марҳилаи интихобӣ сурат мегирифт, ҳанӯз пандемияи ковид набуд ва наврасони мо натиҷаҳои олитаринро дар миқёси Осиё нишон дода буданд, аммо он синну сол баъдан пайдо накарданд дар марҳилаи ниҳоӣ иштирок кунанд. гап дар сари он аст ки мусобиқа лағв шуд ва Баҳрайн мизбон буд, як сол ба таъхир рафтод, аммо баъдан боз эълон карданд ки мусобиқа умуман сурат намегирад ва ба ин тартиб марҳилаи нави баргузории мусобиқаҳо дар Осиё бо номҳои нав акнун сурат гирифта истодааст, на чемпионат балки ҷоми Осиё. ва ин тағйирот боз як вижагии дигар дорад. акнун мусобиқаи ҷоми Осиё дар ҳамон соле баргузор мешавад ки ҷоми ҷаҳон баргузор мегардад, яъне дар соли 2023 ҳам ҷоми Осиё ҳам ҷоми ҷаҳон байни ин синну сол барпо мешавад. дастаҳое ки дар баҳор дар ҷоми Осиё иштирок мекунанд баҳри рохат мубориза мебаранд ва тирамон бошад дар ҷоми ҷаҳон, агар онҳо албатта соҳиби рохат шаванд, иштирок хоҳанд кард. чӣ тавре гуфтам, мизбони мусобиқаи дар пеш истода марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё байни ин синну сол кишвари Баҳрайн аст. андаке иштибоҳи дигар аз сӯи бозигарони мо ба назар расид. дар ҳол зуд ба футболбозони мо муяссар мешавад ки ҳуҷуми навбатии ҳарифро ҳам бартараф намояд. Шарафкан Саидов паси ӯ ба ҳамдастааш. Шабон Наимов бисёр зебо мехост гузарад, аммо тӯба аз майдон берун баромад. дар нишасти матбуотие ки дирӯз буд, сармураббии мо бисёр фикрҳои ҷолибам баён кард. ба чанде аз онҳо ман мехостам таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб кунам ва ӯ ишора намуд ки мо бо мақсади омодагӣ ба мусобиқаи мазкур дар як мусобиқаи байналмилалӣ дар Тошканд иштирок кардем. новбаста аз натиҷаи ғайрқаноатбахш таҷрибаи хубе дар Тошканд гирифтем, гуфт ӯ, ва мехоҳем акнун ин таҷрибаро дар марҳилаи интихобӣ истифода барем. ҳамчунин зимни суҳбат ӯ дирӯз ишора кард ки аксари бозигарони дастаи мунтахаби наврасони ин синни соли мо аз ҳайати дастаи барқчӣ ҷалб шуданд ва ҳамзамон легионерҳо аз Туркия ва Русия ҳам ба ҳайати даста омадаанд. ва ӯ аз омодагии хуби ҷисмонию равонии бозигаронаш ситоишам кард ва гуфт умедвор мешавам ки онҳо ҳунари арзандаи худро дар ин мусобиқа иштирок медиҳанд. ва дар мавриди аз иштирок дар ин мусобиқа даст кашидани Тимури Шарқӣ ҳам чун фикру назари худро баён кард. Сармураббии мо гуфт ки ин кор нодуруст аст ба он хотире ки мушкилиҳоро ба вуҷуд меорад, зеро дар дигар гурӯҳҳо 5 тимӣ қарор доранд. аз ин хотир дар гурӯҳи мазкур баромадан бо ишголи бо зинаи дуюм ба даври ниҳоии ҷоми Осиё мушкил мешавад. ва аз ин хотир
Раҳматуллоҳ Фузайлов ҳам ишора кард ки онҳо танҳо барои ҷойи якум дар гурӯҳ мубориза мебаранд. дар навбати худ Абубакр Сулаймонов ҳам ба ҳайси бозигар ва сарбони тими миллии кишвар дар нишасти матбуотии дирӯза иштирок дошт ва ӯ гуфт ки ман аз фурсат истифода бурда хоҳиш мекунам аз мухлисони футболи меҳан ки ба варзишгоҳ биёянд ва дар варзишгоҳ моро дастгирӣ намоянд. ва мо бошад дар навбати худ кӯшиш мекунем тамоми қувваи худро харҷ намоем то ин ки ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё бароем. боло каме футболбози мо осеб гирифтааст ва ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. табибон ба майдон мебаранд. Масудшо Абдулаҳадов аст ки ҳоло чӣ тавре мебинем ишора мешавад ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. сармураббии дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи Муғулистон Гарит Магнай Баясгалан зимни нишасти матбуотӣ иброз дошт ки шогирдони ӯ 6 моҳ барои иштирок дар ин мусобиқа тайёрӣ диданд ва беҳтаринҳои ин синни солро аз тамоми ҳудуди кишвармон гуфт ҷалб намудем, вале ишора кард ки дар гурӯҳи мазкур албатта фаворит ё дастаи муддаӣ баҳри баромадан ба марҳилаи баъди Тоҷикистон аст, чун онҳо аз як тараф мизбон ҳастанд, аз ҷониби дигар солҳои охир футболбозони ин синни соли Тоҷикистон натиҷаҳои бисёр хуберо дар миқёси Осиё ба қайд гирифтаанд. бозигарони мо тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд ва ҳоло боз як имконияти дигар пайдо мешавад. на, мутаассифона тӯбак аз майдон берун шуд. дарвозабон Болбатар ҳам бисёр бутаваҷҷӯҳ буд дар ин ҳолат то ин ки бори дигар ба хато роҳ надиҳад. зарба бошад аз ҷониби Фарҳод Амирӣ иҷро шуд. ду тағйироти дигар баъд аз чанд лаҳза сурат мегирад. қоидаи бозӣ вайрон шуд ва ҳамзамон бо ин олодовар ишора мекунад ки тағйиротҳои навбатӣ бояд сурат гиранд. ибтидо дар ҳайати дастаи Муғулистон ба майдон мебарояд Хуслен Баяр Ганзорик бо рақами 2 ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш Ганболт бо рақами 16 бозӣ мекард вориди майдон шуд. бозигари дигаре ки ба майдон баромад ин бо рақами 19 Темулен Хиюк Батар аст. дар лаҳзаи баъди ки албатта каме ист ба вуҷуд ояд ё танаф гӯем тӯб аз майдон берун шавад, тағйирот дар ҳайати дастаи мунтахаби мо ҳам мумкин аст сурат гирад, чун болотар ишора кардем ки ду футболбози дигар барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истоданд. капитани даста аз майдон гирифта мешавад. имрӯз яке аз беҳтаринҳо буд дар майдон Абубакр Сулаймонов воқеан ҳам арзанда ба номи капитанӣ дар майдон ҳунарнамоӣ кард. дар ҳар лаҳза ӯ кӯшиш мекард ташаббусро ба даст гирад, дар ташкил кардани ҳамлаҳо саҳми боризу арзандаи худро гузошт. акнун ба ҷои ӯ ба майдон ворид мешавад бо рақами 3 муҳофизатгар Қамариддин Ғаффорзода ва ҳамчунин футболбози дигаре ки ба майдон баромад ин ниммуҳофизатгар Меҳрубон Ҳамидов аст ки бо рақами 7 бозӣ мекунад. дактараш метавонем бигӯем ки Меҳрубон Ҳамидов ба ҷои Абубакр Сулаймонов вориди майдон шуд ва ба ҷои Баракатулло Неъматуллозода ки дар майдон намазарат Баракатулло дар майдон аст.
муффизатгар аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ чӣ тавре дидем муффизатгари дигар Қамариддин Ғаффурзода ба майдон баромад. шонси бисёр хуб. инҷо дар охир дифогари дастаи Муғулистони ҳолатро бартараф мекунад. Қамариддин партофти ту ба сӯи ӯ ба канори рост ва инҷо зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони мо аст. хуб чун Абубакр аз майдон гирифта шуд, мебинем ба ҷои ӯ нафари дигар зарбаи кунҷиро бояд иҷро кунад. ин Ҳоҷӣ Абдумаъмун аст. ирсоли ту ба сӯи ӯ. бубинед чӣ гуна фурсат пайдо мешавад инҷо, аммо зарбаҳои пай дар ҳамин бозигарони мо натиҷа надод ва бо ҳамин бозигарони Муғулистон тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун карданд. ва зуд оло мавҷи дуюми ҳуҷумро футболбозони мо роҳандозӣ мекунанд, лек ин маротиб ҳам барояшон муяссар нашуда истодааст ки ҷониби дарозаи ҳариф албатта зарбаи росте равон намоянд. яке аз ҳадафҳои дигаре ки акнун то поёни ин рақобат дар назди футболбозони мо истодааст, ин ба дарозаи худ гол сар надодан мебошад. беҳрӯз паси ӯ ба ҳамдастояш идомаи ҳамларо мебинем. боз ҳам тӯбро ба беҳрӯз баргардондан ҳоҷӣ Абдумаъмун паси ӯ ба канори рост, вале дар ин ҳолат чӣ тавре мебинед иҷоза намедиҳанд ки ҳуҷумро Шаъбон Наимов давом диҳад. хуб тағйирот ҳоло ба назар мерасад. дарвозабон гирифта мешавад. дарвозабон ибтидо ва баъдан боз футболбози дигар. Болдбатар Билек Демберел аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ дарвозабони дигар бо рақами 22 Хуслен Баярпулга ба майдон баромад. хуб ҳамчунин аз курсии бозигарони эҳтиётӣ бо рақами 18 Содбилек Усунхай Сайхен вориди майдон шуд ва ӯ ба ҷои ҳамдастааш ки бо рақами 8 бозӣ мекард ба Туфшин акнун бозиро давом медиҳад. میانی این سینی سال بینندگان گرامی مسابقه قهرمانی آسیا از سال 1985 برگزار کرده می شود. ابتدا البته نورسانی تو 17 ساله بین هم مبارزه می بودند. دفترش بین نورسانی تو 16 ساله صورت می گرفت. بعد از سال 2002 این مسابقه تو سال 2006 بین نورسانی تو 17 ساله برگزار شد. بعد باز ترتیب قبلی برگردانیده شد. از سال 2008 تا سال 2020 میتوانیم بگوییم که بین نورسانی تو 16 ساله صورت میگرفت و اکنون در دوره نوی برگزاری این رقابت هم نام آن و هم سن سال شیخچیان اندک تغییر داده شد. بیشتر این تغییرات هایی که وقتی آخر در کنفرانسیای فوتبال آسیا ضمن راهاندازی مسابقه برگزار می شود، به آن ربط دارد که با تمام آن مسابقه‌های بین‌المللی که اصلا از جمله پیوسته با تقویم بازی‌هایی که با اروپا هست مطابقت نماید. قاعده بازی ویران شد. هنگامی توپ را با هیچ طور نمی‌بینیم. بازیگری که چند لحظه پیشتر از این با میدان برآمد سودبیلک
ба хато роҳ додааст. вақти асосии қисми дуюми бозӣ ҳам акнун ба поёни худ мерасад. 3 дақиқа вақт илова карда мешавад. ирсоли навбатии тӯб. инҷо бубинед ки каме нофаҳмӣ байни худи футболбозони дастаи Муғулистон аст ва аз ин ҳолат албатта мо имкон доштем ки беҳтар истифода барем, аммо дар натиҷаи бархурд байни ҳам тӯб ба яке аз бозигарони Муғулистон расида аз майдон берун мешавад. бори дигар таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат. муҳофизатгаре ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромад, Қамариддин Ғаффорзода имкон дошт то тӯбро соҳиб шавад, аммо бозигарони ҳариф инҷо кӯшиши бартараф намудани онро намуданд. дар натиҷа байни онҳо чунин як бархурди бисёр сангине дида шуд ки 2 нафар аз бозигарон осеб гирифтанд. яке Итгел Балчиндорч, капитани даста, ва дигаре Молор Энхбаяр аст. бори дигар метавонед бубинед ҳолате ки чӣ гуна бархурди байни ин ду футболбоз ба назар расид. капитан дар майдон боқӣ монда, аммо бозигаре ки бо шумораи 7 ҳунарнамоӣ мекунад ҳоло берун аз майдон аст. Молор Энхбаяр. мумкин баъд аз чанд лаҳза ӯро ҳам бубинем. ва аз дақиқаи илова шуда 1 дақиқааш бевосита метавон гуфт ки ба ин тартиб талаф меёбад. аз зарбаи кунҷи футболбозони моло тӯбро ба бозӣ медарранд. мубориза дар қабати дуюм сурат гирифт, аммо ба муяссар нашуд ки тӯбро соҳиб шавем. инҷо акнун дар бозёфти тӯб футболбозони мо фаъоланд, лек каме саросемагии Қамариддин инҷо мушкилӣ пеш меорад. ҳисоби 3-0 ҳам ҳамчун ҳисоби бузург қабул мешавад. яъне вақте дар бозиҳои футбол тафовут 3 голро ташкил медиҳад, метавон бо боварӣ гуфт ки ин ҳисоби бузург аст. аммо маълум аст ки бозигарони мо хело ҷаҳду талош карданд, махсусан баъд аз задани голи тезкор дар оғози қисми дуюм, то боз ҳам бештар ба дарвозаи ҳариф роҳ пайдо кунанд, аммо дигар ба онҳо ин чиз муяссар нашуд. хуб шуд, дар поёни рақобат боз як голи дигарро бубинем. мисле ки дар поёни қисми аввали бозӣ ба назар расида буд. ирсоли бисёр мувофиқро интизор будем, аммо каме баландтар анҷом дода шуд. ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри бозигарони мо аст. як имконияти дигар ва ин лаҳза акнун тӯб аз майдон берун мешавад. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолате ки зарба аз ҷониби ҳоҷӣ Абдуманнон иҷро шуд. бисёр ҳам хуб. инҷо дар тӯбрабои фаъолона футболбозони мо ҳаракат мекунанд. шонси навбатӣ, аммо зарбаи қавӣ ба бозигари дастаи Муғулистон расида. баъдан самти ҳаракати худро тағйир дод, аммо ба дарвозабони нав ба майдон баромада муяссар шуд ки ин тӯбро ба дасти худ гирад. бо ҳамин имкони идома додани бозӣ дигар боқӣ намемонад, чун дақиқаҳои иловашудаи довар ҳам хотима ёфта ва дар ҳамин лаҳзаҳо метавонем мо ишора кунем ки дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи кишвар дар бозии якуми худ бар муқобили Муғулистон тавонистанд бо ҳисоби бисёр боварибахши 3-0 ғалабаро ба даст оранд. ин пирӯзиро дар ин рӯзи Саиди Фархунда, рӯзи албатта истиқболи ҷашни забони миллии кишварамон ба як-яки шумо табрик мегӯем, бинандагони гиромӣ, ва умедвор мешавем ки дар бозии баъди ҳам бар муқобили ҳамтоёни худ аз Афғонистон миллипӯшони навраси мо метавонанд натиҷаи арзандаро ба даст оварда роҳхати худро ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023 ки дар кишвари Баҳрайн сурат мегирад таъмин кунанд. гузориши мустақими мо дар ҳамин лаҳзаҳо хотима меёбад. сипосгузорам ба ҷамъи ҳамкоронам ки аз гурӯҳи бузурги техникиву эҷодӣ барои таҳияи ин гузориш саҳм гузоштанд. то дидорҳои дигар сеҳатманду муваффақ бошед. хайр.
بكر والله عليه تبریک میگم و چی فکر دارید درباره بازی امروز؟ احمد کلنکجان در این فکر خیلی بازی خیلی خوب شد و از سه تا هم ما میتونستیم بسیار گل زنیم ولی نشد و در بازی دیگر کوشش میکنیم که باز غلبه کنیم و بازیکن‌های خود را خرسند کنیم. با دستایشون در بازی امروز چی نرسید؟ کمتر گل نرسید. همه چی بود کمتر گل نرسید و خیلی که به همه میدونند روزی امام علی رحمان میباشد و من این غلبه رو با اون میبخشیم. این غلبه رو پیش میبرم. هدف دستایشون در این مسابقه جای اول